имшаб мунтахаби тоҷикистон дар шаҳри дубай бо якачини сурия бозии дӯстона анҷом медиҳад. Ин рақобат ҷиҳати омодагӣ ба марҳилаи интихобии ҷоми осиё 2023 ба ҳисоб меравад. Дар тамринҳои пеш аз бозӣ мунтахаби тоҷикистон дар ҳайати комил ҷамъ омад. Дар маҷмӯъ дар ихтиёри ҳайати тими миллии тоҷикистон 25 бозигар қарор дорад. Дастпарварони Петр Сегирд машғулиятҳои яксоатаро доир намуданд. Пас аз бадангармкунӣ ва маҷмӯи машқҳои дав бозигарон бо тӯб кор карданд. Футболбозон асосан ҷанбаи тактикӣ техникӣ, муносибати байни ҳамдигарӣ ва ҳолати муқаррариро дар майдон такмил доданд. ман аз бачаҳо хеле қаноатмандам. онҳо бо тамоми ҳастӣ омода шуда истоданд. нигоҳ накарда ба мушкилиҳои кадрӣ мо кӯшиш мекунем бозии арзанда нишон диҳем. дар бозӣ бо Сурия Манучер, Ваҳдат Алишер ва Парвиз Умарбоев ширкат намекунанд, ки албатта боиси таассуф аст. пеш аз ширкат дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё доир намудани бозии санҷишӣ ба мақсад наздик аст. Сурия яке аз дастаҳои қавии қора мебошад. медонам ки ин бозӣ осон нахоҳад шуд, вале барои ман муҳим аз ҳама дидани бачаҳо дар майдон, беҳтар кардани малакаи варзишӣ ва бедор кардани рӯҳияи бозигари онҳо мебошад. ҳамзамон мо имкон пайдо мекунем ки камбудиҳои ҷойдоштаро қабл аз бозиҳои муҳим ислоҳ бикунем. рахмат бошед. қобили зикр аст ки тибқи муқаррароти Федератсияи байналмилалии футбол, ҳимоятгарони мо Манучер Сафар ва Ваҳдат Ҳанонов бинобар гирифтани корти сурх дар вохӯрӣ барои ҷои сеюм дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми Наврӯз 2022 бо тими Қирғизистон ки моҳи март дар Намангон доир шуда буд, дар бозии рафиқонаи интизор бо тими миллии Сурия ширкат намекунанд. бозии рафиқона бо тими миллии Сурия имшаб соати 19:45 ба вақти маҳаллӣ ва соати 20:45 ба вақти душанбе баргузор мешавад.